шитобед барои гирифтани фоидаи зиёдтар аз камбикорми сифаткорм бо сифаткорм изофашавии вазни чорво аз 1,5 килограмм то 2,5 килограмм дар як шабона рӯз. бисмиллаҳи раҳмони раҳим. ассалому алайкум дӯстони азиз, боз як бори дигар ҳамаи шумоёнро хуш омадед мегӯям ба шабакаи ютуб канали Молбозор. дӯстони азиз, ман шахсан худам яъне блогери ҳамин ютуб канали Тоҷикистон ба пеш хостам барои шумоён яксар буқаи тоза пародаи сементали германскӣ яъне сементали олмониро ба фурӯш пешниҳод кунам. санаи имрӯза 21 январи соли 2026. дӯстони азиз, ин буқаи сементали олмонӣ синну солаш акнун 2 сола шуда истодааст, яъне дуто дандони гӯсалагиашро иваз кардагиаст. ин сементалро метавонед барои насл гирифтан истифода баред, ба хотире ки дар оянда тӯлҳои хеле хуб яъне наслҳои хеле хубро ба даст овардан мумкин аст, ба хотире ки зоташ тоза, хунаш тоза. барои зоташ тоза буданаш албатта кафолат дода мешавад. дӯстони азиз, навор аст омада аз наздаш бинед, ба сифаташ баҳогузорӣ кунед. ман боварӣ дорам ки агар буқаи сементали тоза германскӣ ба ҳар яки шумоён лозим бошад, албатта ин гуна буқаро ҳатман соҳиб шавед. чӣ хеле ки аз навор пешниҳод шуда истодааст, касоне ки буқашинос ҳастанд албатта ба як дидан инро баҳогузорӣ мекунанд. корпусош васеъ, дасту поҳош бениҳоят ғавс аст. буқа ҳам дароз, гардандор, бағбағаи гардан мегӯяд, бениҳоят хушрӯ омадагӣ аст. чӣ хеле ки дар боло зикр кардам, ин дар экрани телефон чӣ хел пешниҳод шуда истодааст намедонам, омада аз наздаш бинед, баъд хулоса мебароред. ин гуна буқаи сементали элита, ин гуна буқаи сементали олмонӣ сорти якум аз 50 сар шояд 1 сар ё 2 сар рӯбарӯ шуданаш мумкин аст. масъалаи хӯрду хӯрок ва саломатиҳош бениҳоят хуб аст. нафароне ҳастанд ки ба молҳояшон 1 ҳафта кафолат медиҳанд оиди саломатиаш ва хӯрду хӯрокаш. ман барои шумоён дӯстони азиз 1 ҳафта не, 2 ҳафта не, 2 моҳ кафолат медиҳам оиди хӯрду хӯрокаш ва саломатиаш. буқа бениҳоят хӯро аст дӯстони азиз, бениҳоят хӯро аст, ҳатто сер шудагиашро ба гардан намегирад. айни ҳол барои насл гирифтан яъне барои зот гирифтан, барои паридан омода аст. метавонед буқаро харидорӣ карда як чанд сар модговҳоро бо буқа бордор кунед. барои ба ин бастан дӯстони азиз, касоне ки бо шароити хуби нағзбонӣ карданӣ таъмин кунад, ман кафолат медиҳам дӯстони азиз ки 1 тонн зиёд мешавад, чунки зоташ тоза. ин буқаи пешкашшуда он қадар эми дуруст дидагиш нест дӯстони азиз, эми бисёр хӯрдагиш нест. метавонед харидорӣ кунед, бениҳоят хӯро аст, бо эми хуб таъмин кунед, зиёда аз 1 тонн вазн мегирад. асосан ин буқаҳоро барои насл гирифтан истифода баред дӯстони азиз, тӯлҳои хеле хубро ба даст оред, то ин ки дар ҷумҳурии Тоҷикистони мо ҳам низ наслҳои хушзод зиёд гардад. бисёр нафаро суол мекунанд, ин буқаи пешкашшуда чӣ қадар вазн дорад? вазни зиндааш тақрибан 630 кило ё 650 кило вазни зинда дорад. аниқу дақиқро бо тарозу муайян кардан мумкин аст. дӯстон ва подписчикони ютуб канали ман, тарзи фурӯшашро танҳо бо тариқи баркаш бо тарозу ба ҳар яки шумоён пешниҳод мекунам, ба хотире ки чӣ қадар вазн дорад ба ҳамун мувофиқ доду гирифт карда мешавад, яъне ба ҳамун мувофиқ маблағ пардохт карда мешавад. чӣ хеле ки дар урфият мегӯянд на сих сӯзад на кабоб, албатта чӣ қадаре ки вазни зинда дорад ба ҳамун мувофиқ, ба ҳамун муносиб ба вазнаш маблағ пардохт мекунед. касоне ки дар гирду атрофи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров, шаҳри Хуҷанд, шаҳри Бӯстон, Гулистон, Спитамен, Ҷаббор Расулов истиқомат мекунед, омада аз наздаш бинед, ба сифаташ баҳогузорӣ кунед ва баъд бо дили пур харидорӣ кунед. ва боз нафароне ки аз шаҳру ноҳияҳои дурдаст, аз дигар вилоятҳо нақшаи харидорӣ карданӣ дошта бошанд, албатта ман шаффоф ба тарозу мегузорам, наворбардорӣ мекунам, ба ҳар яки шумоён ирсол мекунам. ман боварӣ дорам ки ҳар яки шумоён ба ман боварӣ доред. масъалаи дастафкаш бе ягон хел мушкилӣ ба тамоми қаламрави ҷумҳурии Тоҷикистон, ба тамоми шаҳру ноҳия ва вилоятҳои ҷумҳурии Тоҷикистон албатта дастафкашам ташкил карда мешавад.
фарқиете надорад шумо дар кадом минтақаҳои ҷумҳурии тоҷикистон истиқомат мекунед. помир бошад, кӯлоб бошад, ҳисор бошад, қурған, фарқиете надорад. дӯстони азиз, доставка проблема нест, лекин масъалаи маблағи доставкаро дар вақти савдо муайян мекунем, аниқ мекунем ки аз тарафи ки маблағи доставка пардохт карда мешавад. лекин нақлиёти доставка имрӯз проблема нест. ба тамоми қаламрави ҷумҳурии тоҷикистон доставка ташкил карда мешавад. ман ин буд як сар буқаи тоза сементали германскиро имрӯз блогери ҳар яки шумоён, яъне блогери ҳамин тоҷикистон ба пеш ба фурӯш гузошт. боварӣ дорам ки ин буқаро харидорӣ кардаги инсон барака меёбад. дӯстони азиз, аллакай аз имтиҳони мо гузашт, ягон камбудӣ надорад. бо дили пур харидорӣ кунед, бо дили пур ба ҳар яки шумо ҳам низ тавсия медиҳам. шитобед.